Салом ба аъзои гурӯҳи ангурпарвар. Имрӯз 22 октябри 2024 сол. Имрӯз ма ба шумо нишон медиҳам ангури преображение. Вақти ангурчини аз пешамон баромад, асани ангур ба чашми худ бинед ки чӣ хел донҳои калони зебо дорад. Як донааш 13-14 грамм мешавад. Пӯсташ бошад миёна, ангури домакдор мебошад, гӯшти. Қанднокиаш ҳам бад нест, то аз 17 то 19 грамм мешавад. Бисёр ангури хушхӯр аст. ин ангур асон рангаш сафеди розови мешавад. ин ҳам хел бояд шавад. Аз ки имсол минтақаи мо салқинтар шуд, не чӣ хел сурхи зебо шудааст. Зебо шудааст. Ба ҳамин хотир навор кардем. Мечинем. Мемонем ангури гӯшти мебошад. дар минтақае ки гарм аст, салқинӣ надорад, ин ангур камтарак ранги розови мегирад, тамоми хел тамоман чӣ намешавад. инҷо ҳам як кушода ин хел шакл дорад. Камтарак ранги розови мешавад, тамом. як салқин аст, ангур сурхи азеб шудааст. ама ин ангур ду баҳра. бисёр ангури хушхӯр мебошад. метавонед ки қаламчиша аз мо дастрас кунед. ангури преображение. саломат бошед.